ҷомеае ки пойдевори он ҷавонони соҳибилм ва равшанфикранд метавон ояндаашро дурахшон номид. дуруд бинандаҳои азиз, суҳбати рӯз бо Файзуллоҷон Сафаров, номзади илмҳои техникӣ, ҳамзамон корманди Маркази технология информатсионӣ ва таҳсилоти фосилавии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар мавзӯи ҷалби ҷавонон ба илмҳои дақиқ ва интизориҳо аз 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф пешниҳоди шумо мегардад. хуш омадед ба студияи ҷаҳонамо ва биёед суҳбатро аз эълон гардидани 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф оғоз мекунем. ба андешаи шумо ҳадаф аз эълони ин 20-сола аз ҷониби роҳбари давлат дар чист? ин як умеде мешад барои он насле ки аллакай дар роҳи ихтирокорӣ, дар роҳи барномарезӣ ва дар роҳи ояндаи дурахшони хеш саҳм мегузоранд. Ва ин як дидгоҳи васеи ҷаҳонӣ буд ки аллакай мо медонем ки имрӯз дунё ба андозаи тараққӣ кард, махсусан дар ҳамин соҳа, соҳаи фанҳои табиию, риёзию фанҳои дақиқ, ки беин беҳисоб ва надоштани масалан ҳамин илма наметонистем мо бубинем имрӯз дунёро дар ҳамин сатҳ. яъне як умедбахши ҷадиде барои насл хоҳад шуд. имрӯз таваҷҷӯҳи ҷавонону наврасони мо ба илмҳои дақиқ чӣ гуна аст? бибинедтон, барои ин баҳора додан мо бояд дар натиҷа бибинем. ина солҳое ки дар мактаби миёна дарс медодам, алон бо насл дар ин маврид суҳбат мекардам, мегуфтанд ки хай устоди азиз, аз гирифтани мо, аз хондани масалан аз формулаву аз қонуну қоидаҳо, аз ин он барои мо чӣ мешавад дар зиндагӣ? аслан дарк намекарданд ки ҳар як қадами мо, ҳар як нафаси мо, умуман зиндагии мо худ аз ҳамин системаҳои ҳисоб, аз ҳамин фанҳои дақиқ иборат аст. ва имрӯз барои толибилмони худ, яъне барои донишҷӯҳои худ ва талабагони худ ҳамира ма ба ҳайс як мисол мебиёрам ки то ин ки бидонанд ки ангезаи зиндагӣ чӣ бояд бошад, яъне ба истилоҳ мотиватсия мегӯям, яъне як ангезае бошад то ин ки он рӯ биёранд. имрӯз аллакай дунё ба андозаи тараққӣ кардагӣ аст ки ҳар сония тараққӣ, яъне ки пешрафт карда истодааст ва бидуни донистани яъне ҳисобу китоб, фанҳои дақиқу риёзию табиӣ ва пешрафт ноил шудан ғайриимкон аст. имрӯз аз ҷониби ҳукумати кишвар барои ҷалби ҷавонон ба илмҳои дақиқ ва дастгириҳо кадом имтиёзҳо вуҷуд доранд ва дар ин самт кадом барномаҳои махсус қабул гардиданд? алон қабул шид, қабул яъне 20-солаи фанҳои табиӣ, риёзию фанҳои дақиқ аллакай қабул шиданд, аммо ҳозир он қонун ё қарори мушаххасе нест ки масалан барои як ихтирокор фарқе надорад чи аз мактаббача аст, донишҷӯ аст ёки устод аст, як қарори мушаххасе, қонуни мушаххасе нест ки ҳамун фарда, ҳамун шахсията дида ба ӯ як чи тӯҳфа карда шавад. ҳамира оли мо надидем, аммо аслан барои ҳар як ки мо хуб аст. имрӯз шароит ҳаст, яъне агар бага ки ман ихтирокор бошам, метавонам як барномаи биреза. имрӯз аллакай дар сомонаҳои иҷтимоӣ, яъне бо воситаи интернет метавонӣ ки як барномаи бирезӣ ва дар сабти номи худот метавонӣ муаррифӣ бишавӣ. имрӯз замони масалан 5 сол 10 сол пеши нест ки эҳтиёҷ дошта бошад як шахс то ин ки вайра бо восита як ахбори омма ё ки бо восита як яъне маҷаллаву газетаву дигараш ӯра бояд яъне муаррифӣ карда шавад. имрӯз ҳар як шахс бо воситаи сомонаи худаш метавонад ки барномаи мушаххаси худша бирезаву ва бо вай муаррифӣ биёваду ва шахсияте бишавад дар ҷомеа. хуб, ҳамин имтиёзҳо ки ишора кардед ҳаст ва ин имкониятҳое ки имрӯз давлату ҳукумати кишвар барои ҷавонон фароҳам овардааст. ҷавонони мо аз ин имкониятҳо то куҷо истифода мебаранд ва умуман дарки ҳамин чизро то куҷо пайхас карданд? тақдир як насл и тақдир як миллат аст, чун фардои оянда, яъне ки миллату давлат дар дасти мо ҷавонон аст. вақте дида мушоҳида карда мешавад, мутаассифона вақте беаҳамиятӣ, вақтгузаронии беҳуда ва надоштани як барномаи саҳеҳ
як албатта як шикаст барои худи ҳамун насл мебиёрад. аммо агар куллан бигирем шароите ки имрӯз барои мо фароҳам овардааст аз ҷониби ҳукумату давлат, аз ҷониби замони хеш, то ягон баҳонае нест. бихоҳем имрӯзу ояндаи нек мона худмон месозем. маҳаки асосии масъаларо дар чӣ мебинед? чаро ҷавонони мо таваҷҷӯҳи камтар ба илмҳои дақиқ доранд? ин аст ки дӯстам, онҳо чӣ дар боло зикр кардем, онҳо ангезаи дуруста надиданд. яъне имрӯз ба ҳайси мисол ма доимо меёрам, яъне агар барои мардуме ки бибинанд бифаҳманд, масалан имрӯз ҳар як шахсияте ки имрӯз бо телефонҳои фардӣ, яъне телефонҳои дастӣ кору фаъолият мекунад, бояд бидонад ки масъули дасти масъули мағзи ҳамун шахсияте буд ки дорои ҳамин илмо буданд, варна ин набуд. ва вақте ки барои вай ангеза метӣ, яъне барои насл ки имрӯз доштани, яъне бо илм сарукор карданат, хусусан бо илмои дақиқ, бо як барномаи мушаххас, и ояндаи ҳамун насле мешавад ки дорои ҳамаи ҳамин технологияи бозам аз ира зуртару хубтараш мешавад. ҳамиҳо ҳамин дарка надоранд, ба хотире ки ҳама мехоҳад ки имрӯз мошинои замонавӣ дошта бошад, пӯшида нест, ба мисли мерседес, бмв, намедонам тойотау дигар, ё ин ки телефонҳои самсунг, телефонҳои замонавии самсунг, apple, ipad дигараш. аммо онҳо дарк намекунанд ки онҳо ҳам метавонанд инҳоро ихтироъ бикунанд, ё ин ки бисозанд ва инҳоро зур. ба хотири чӣ гуфтанем ин нуқтаро? Ба хотире ки падарбузургони мо пӯшида нест, дар таърихи башарият бо хати зарин сабт шудагианд ва онҳо маҳз дар ҳамин соҳа буданд. яъне агар имрӯз умари Хайём, Абу Райҳони Берунӣ, ё ин ки масалан худи Абу Али ибни Сино ва ғайраҳоро агар аксарияти аҳли башарият бо шеъру сурудшон бишносанд, ин гуна нест. онҳо алал хусус дар ин соҳа буданд, яъне онҳо кашфияте доштанд дар соҳаи илоҳиёт, дар соҳаи тиб, дар соҳаи риёзиёт. бисёр мисол масъалаҳои мушаххас аз имрӯз замони иттилоот ки ҳаст. ва мутаассифона замоне буд, масалан 300-400 сол пеше ки замони эҳёи урупоё ба вуҷуд омад, онҳо гирифтанд китобҳои моро тарҷума карда, яъне китобҳои падарбузургони моро тарҷума карда, барои сабти номи худшон муаррифӣ шуд ҳамчун як донишмандони замони, бигем замони ҳамун замони худшон. аммо имрӯз ки замони иттилоот аст, мо дарк мезанем, варақҳои саҳифаҳои таъриха мебинем, ино аслан корҳои падарбузургои мо буданд. ба хотири бод ба чӣ сабабе, чӣ василае онҳо натавонистанд ҳамира шояд муаррифӣ карда ба дунёи хеш. имрӯз аз номи корҳои онҳоро дигар одамо тавонистанд ба дунё муаррифӣ карданд. яъне дар ин нуқтаҳо ма чира гуфтанем, яъне манзури ин суҳбат чи аст ки дорои хуни мо, яъне хуни мо дорои як генетикаи бақувват аст. агар илми генетика илм яке аз фанҳои дақиқ дар дохил мешавад, яъне вуҷудияти таркиби хуни мо ки мо метавонем оно эҳё кунем. бибинедтон, ман ина аз таҷрибаи худ гап мезанам. як бачае ки мебиёд дар синф аслан бубурдагӣ нест аз риёзиёт, аз масалан математикаву алгебраву дигар информатика. вақте қатъи сару кор мегирам, дар як муддати кӯтоҳ, дар 40-45 рӯз аллакай тамоми дарки як барномаи мактабиро айхуд мекунад. ин маънои чиро дорад? яъне ки ҳамун генетикае ки дар вуҷуди хуни мо аст, моро метавонем ба дурустӣ эҳёш кунем. албатта саҳм ва нақши омӯзгор дар тарбияи шогирдон дар ин роҳ як ҷузъи асосӣ аст ва имрӯз мо мушоҳида мекунем ки дар деҳотҷойҳои кишвар, дар баъзан манотиқи кишвар норасоии кадрҳои баландтахассус ба назар мерасад. шумо роҳи ҳалро дар чӣ мебинед? имрӯз метавон гуфт ки як шаҳрванд, як зодаи ҳамун бигузор ҳамун деҳа, ҳамун ноҳия бошад ва ӯ аз хурдсолӣ вақте ки майл мекунад, мегӯяд ман дар оянда омӯзгор мешам, муаллими риёзӣ мешам, ё ки муаллим, дилхоҳ муаллим мешам. ва баъдан он дар баробари муаллим буданаш дарки ватандӯстӣ дошта бошад, яъне ба истилоҳ патриотизм мегӯянд. яъне бибинедтон, замоне буд одамо барои ватандӯстӣ ҷони худшона қурбон мекарданд. дуре намеравем, замони солҳои 40-45 бибинем, падарону бобоҳои мо барои ҳимояи ватани худ чӣ кор карданд? ҷони худшона қурбон карданд, яъне сипар шиданд то ин ки чӣ ватан боқӣ бимонад. имрӯз мутаассифона ҳамин аз даст дода шудагӣ аст. ман фикр мекунам ки як замони як марҳилаи гузариш аст, ин мегзарад. ман намехоҳам ба он давлатҳое ки
тараққӣ доранд сафарбар шам. ман мехоҳам ки давлати ман мутараққӣ шавад, яъне пешрафта бошад. яъне манам мехоҳам ки аз давлатҳои урупо ба давлати ман биён, зиндагӣ кунанд, ё ки таҳсилкунӣ биёянд ва ғайра ва ғайра. барои чиро мо наметонем? ё ин ки як урупоӣ тавонист. ва онҳо аслан вақте як давлат, як ҷомеа пешрафт мешавад, дар кадом асос? дар асоси шикасти дирӯза. яъне имрӯз мо агар ба дирӯза назар кунем, мо як шикасти калон доштем аз дидгоҳи нофаҳмоҳиё, аз дидгоҳи беаҳамияти нисбати тақдири хеш, тақдири насл. ва имрӯз аллакай мо ира сипарӣ кардем, мо ира дар вуҷуди хеш, дар тақдири хеш дидем, ба ира мо намехоҳем дигар. ва мо мехоҳем ки ҳама каса дар ин диёр як зиндагии арзандаи замонавӣ дошта бошем. ва ин маҳз бо доштани дарки масъулияти илмӣ, дарки масъулияти дониш, малакаву маҳорати замон қатъӣ мешавад ира дуруст кард. ба андешаи шумо барои дарки амиқи масъала ва ҷалби муҳассилини макотиби кишвар ба илмҳои дақиқ чӣ бояд кард? аз ҳама муҳимаш дарки ватандӯстӣ бояд дошта бошад, яъне патриотизм. як муаллим вақт як замоне буд, муаллим мегуфт ки шояд ки шумо мушоҳида карда бошед ин нуқтаро, бухонӣ мегуфт бухон, яъне барои худут мехонӣ, нахонӣ мада фарқе надорад. аслан ин нуқта барои муаллим, барои як муаллим гуфтан равон нест, чун муаллим масъулият дорад ки тамоми ҳамун синфи худша ба дурустӣ бояд ҷалб кунав ва ангеза бубахша барои онҳо ки онҳо аз ҳадди ақал аз ин илми ҳамин муаллим як чизро бифаҳманд ва ин нуқтаҳоро аслан назанаду ва дуруст дарки расондани ҳамун фани худша, фарз кардем ки физика аст, математика аст, ё ки химия аст, дуруст бифаҳмонад. ҳар як муаллиме ки аз фани худаш, аз синфи худаш, аз ҳар як синфи худаш, яъне як муаллим дар як сол метавонад 5-6 синфа дарс бидиҳад. фарз кардем ки баъдои синфҳои 6-7 аллакай ҷидо мешавад ку фано. метавонад ки аз ҳар як синф ҳадди ақал 5 талабара аз ҳамун фани худаш мусаллаҳ бигардонад ва дар ивази вай бояд коэффициент дода бишавад ба ӯ. масалан ҳадди ақал маош дорад ва аз сари ҳар як мутахассиси омода кардааш коэффициент бояд бигирад. ира ма дар яке аз давлатҳои мутараққӣ аллакай дидум ва барои худум ира як нуқтае дарк кардаму ва ина пешниҳодам хоҳам кард. аз 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф чиро интизор доштан мумкин аст? аслан як барномаи хуби ҷадид аст ва умедбахшам ҳаст. як барномаи замони хеш дорем. имрӯз манбаи иттилооти миллӣ, яъне адабиёти миллиро бо тими худам, як команда дорам, омода карда истодаем. дар ояндаи хелеам наздик худо хоҳад дастраси донишҷӯёну мактаббачаҳо мешаванд. азбаски ки имрӯз аллакай бисёри донишҷӯ, мактаббачаҳо, аслан ҷомеа вориди сомонаҳои иҷтимоӣ мешаванд ва адабиёти тоҷикӣ, яъне миллӣ нест. ва мо як тасмим мегирифтем ки ҳамира дар он як ихтирое бикунем ки то ки дилхоҳ масъала бо забони тоҷикӣ, яъне ки тарҷума карда дошта бошад, дилхоҳ забони набошад. аслан донистани забон хуб аст, аммо доштани адабиёти миллиам и бо бениҳоят хуб мешавад. татбиқ ва амалӣ гардидани ҳамин 20 солаи омӯзиш аз ҳар як шаҳрванди тоҷикистон вобаста аст ва дар ин самт бояд ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ барои як насли хуб ба камол расондан мутаваҷҷеҳ бошад. ва озмуни фуруғи субҳи доноӣ чӣ таъсир мегузорад барои ҷалби ҷавонон ба илмомӯзӣ, хоса ба илмҳои дақиқ? китоб ба хотири мутолиа, яъне хондан аст. имрӯз мебинем ашхосеро ки зиёда аз садҳо китоб дорад, аммо яктаи онро мутолиа кардагӣ нест. мегӯянд бадбахтӣ дар он нест ки китоба намехоҳанд, яъне китоба аҳамият наметиҳанд. яъне бадбахттарин ҳамун ҷомеа аст ки гӯё ки сӯзондагиян ин китобое ки яъне ки ҳаст ва ба ӯ аҳамият наметиҳанд. ва ин барномае ҳаст ки аслан миллӣ аст, дар асоси миллат аст ва миллат бояд рӯ ба хондан биёд. маҳз ҳамин фуруғи субҳи доноӣ як ангеза шид ва як такони ҷиддие бахшид ки мардум рӯ овард. дар тамоми рӯи дунё бубин, барои хондани китоби ту тӯҳфапулӣ нест дар Тоҷикистон. ин иқдоми
ҳукумати мо аст, давлати мо аст ки мардум ба тарзи ангезаманд, ба тарзи яъне муҳаббат рӯ ба китоб биёранд ва ҳамун ашхосе ки мо дар рӯи торих хеле дар боло зикр кардем ки бо хати зарин сабт шудем, бо ба ҳамун рӯ багардонем биёрем. Мо бояд мунтазири ӯ набошем ки як ашхос ё ки як миллати дига меорад барои мо як дунёи обод месозад ё ки як макони обод, як замони обод. На, ҳар чиро ки мо худмон мекунем, худмон ва насли мо мегирад. воқеан ягона василае ки инсонро ба сӯи рӯшноӣ такон медиҳад илм аст ва он ҷомеае ки ин нуқтаро дарк мекунад ба саодат мерасад. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки суҳбати мо пиромони масъалаи ҷалби ҷавонон ба илмҳои дақиқ ва интизориҳо аз 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф бо Файзлоҷон Сафаров, корманди Маркази технологияи информатсионӣ ва таҳсилоти фосилавии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон номзади илмҳои техникӣ буд ва барномаҳои дигари шабакаи Ҷаҳонамо идома доранд. бо мо бохабар аз ҷаҳон бошед. хайр.